интизоми ташвишовари истирокчунӣ ҳаракат дар роҳ масъалаест ки имрӯзҳо бо фазои таассуфовари худ мақомоти милитсияро барои баргузории рейду чорабиниҳои мақсаднок водор менамояд. Вобаста ба вазъи ба амал омада баҳри таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳҳо, паст гардондани сатҳи садаманокӣ ва баланд бардоштани маърифати ҳуқуқи ронандагони воситаҳои нақлиёти мусофиркаш чанде қабл дар доираи амалиёти маданияти шаҳрдорӣ ки дар қаламрави вилоят ҷараён дорад, аз тарафи кормандони шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии вилоят дар якҷоягӣ бо кормандони хадамоти давлатии назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт дар назди дорухонаи марказии шаҳри Хуҷанд чорабинии мақсаднок доир карда шуд. Зимни гузарондани чорабинии номбурда маълум гашт ки як қатор ронандагони воситаҳои нақлиёти мусофиркаш талаботҳои қонуну қоидаҳои амалкунандаро сарфи назар намуда воситаҳои нақлиёти худро саривақт аз муоинаи солонаи техникӣ нагузарониданд. Бархе аз онҳо бошанд худсарона аз самтҳои муқарраршудаи ҳаракат баромада фаъолият менамоянд ё ба воситаҳои нақлиёти худ таҷҳизотҳои садодиҳандаи ғайристандартӣ насб намуда берохат ва боришҳои дамида воситаи нақлиётро идора менамоянд ё аз нормаи муқарраршуда зиёд мусофиронро савор намуда интиқол медиҳанд. Масалан, ронандаи воситаи нақлиёти мусофиркаши тамғаи Мерседес Спринтер Маннону Файзулло Хоҷа истиқоматкунандаи шаҳри Бӯстон воситаи нақлиёти худро берохат идора намуда ба воситаи нақлиёти худ сигналҳои овозии ғайристандартӣ насб намуда буд. ин нисбати номбурда парвандаи маъмурӣ тибқи моддаҳои 316 ва 333 қисми 2 кодекси қуввайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон тартиб дода шуда воситаи нақлиёт ба истгоҳи ҷаримавии шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ дастрас карда шуд. Инчунин зимни гузарондани чорабинии номбурда аз тарафи масъулини бозрасии давлатии автомобилӣ барои саривақт пешниҳод накардани воситаҳои нақлиёт ба муоинаи солонаи техникӣ нисбати ронандагони воситаҳои нақлиёти тамғаи Мерседес Спринтер рақами қайди давлатии 3322 ТТ02 Шарипов Қурбонҷон Нозимҷонович истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Ҳайдар Усмони ноҳии Бобоҷон Ғафуров ва ронандаи воситаи нақлиёти газ 2705 рақами қайди давлатияш 0779 ТТ02 Насруллоев Шӯҳрат Мунимович истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Ёвои ноҳии Бобоҷон Ғафуров тибқи моддаи 315 қисми 1 кодекси қуввайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаҳои маъмурӣ тартиб дода шуданд. Нисбати ронандагони воситаи нақлиёти тамғаи Мерседес Бенс рақами қайди давлатияш 8155 ТТ02 Ҷабборов Парвизҷон Абдумуталибович истиқоматкунандаи ҷамоати хистиварзи ноҳии Бобоҷон Ғафуров ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Мерседес Бенс рақами қайди давлатияш 9575 ТТ02 Тоҷибоев Зарифҷон Шодибоевич истиқоматкунандаи ҷамоати хистиварзи ноҳии Бобоҷон Ғафуров ва ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Мерседес Бенс рақами қайди давлатияш 1814 ТТ02 Рахимов Наимҷон Очилбоевич барои аз норми муқарраршуда зиёд интиқол додани мусофирон тибқи моддаи 320 қисми 1 ва 2 кодекси қуввайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаҳои маъмурӣ тартиб дода шуданд. Ҳамзамон барои итоат накардан ба талаботи аломати чароғики раҳнамо нисбати ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Мерседес Бенс рақами қайди давлатияш 0008 ТТ02 Мирҳакимов Абдуҳаким Абдуманонович истиқоматкунандаи маҳаллии 12 шаҳри Хуҷанд парвандаи маъмурӣ тибқи моддаи 318 кодекси қуввайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон тартиб дода шуд. изҳори боварӣ дорем ки ташкил ва баргузории чунин чорабиниҳои мақсаднок аз ҷониби роҳбарият ва кормандони шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии вилоят ва зершӯъбаҳои он дар шаҳру ноҳияҳо ронандагонро хушдор месозад ки онҳо ба талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ қатъиян риоя намуда баҳри таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳҳо ва паст гардондани сатҳи садаманокӣ саҳмгузор бошанд.